борони ногаҳонӣ ва давомдори шаби 15 март дар Кӯлоб ба сел табдил ёфт. он шаб хонаводаи бибии Гулмо Воҳидова бо садои раъду барқ бедор шуданд. диданд ки маҷрои об вориди хонаашон мешавад. сели омад ки габа зирно хона ҳама лағат кард. чикор кунем ина? ҳамла кардам дарндир омад. сели ки дар сели намис ҳанговори омад. ай парк медиди намиқа усу рафта биснейсо. сел ба ҳама чизи хонаи Гулмо Воҳидова осеб расондааст. аҳли хонавода мегӯянд ҳоло намедонанд чӣ хел зиндагӣ кунанд. сокинони гузари Нуруллоҳ Вайдуллоев мегӯянд ки чунин офатро ёд надоранд. аҳли хонаводаи Раъно Баротоваро кормандони кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи шаҳр берун овардаанд. шохлами сахт соатҳои 1 шаб ами хонара сел зад. гулакҳомона дар болои буфе ҷо кардем. кӯдакҳои 6 моҳ дадасмо. гулакҳоро дар болои буфе ҷо кардем. МЧС худо баракат дахаму омад. МЧС омад моро ай треза гирифт бировард. ба ин омада нашид. офати табиӣ шаби 15 ба бештари сокинони гирду атрофи Кӯлоб зиён расондааст. ҳоло дар хонаи Раъно Баротова чизе нест ки аз сели он шаба осеб надида бошад. ин хоно таи оғлой не қолинмон не курпачамон не болишмон ҳама чиза об кашид. дег газ ҳама чиза кашид бурд об. ҳоло мақомот пайомади селро баррасӣ мекунанд. дар кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи шаҳри Кӯлоб гуфтанд сел ба сокинони деҳаҳои Офтоблиқо, Сангпар, Нуруллоҳ Вайдуллоев, Умари Хаём ва чармгарон зарар расондааст. ба маълумоти онҳо ҳодиса талафоти ҷонӣ надоштааст. ин бори аввал нест ки дар Кӯлоб сокинон аз сел осеб мебинанд. ҳоло дақиқ маълум нест ки хисороти сели шаби 15 март чӣ қадар аст ва чӣ гуна бартараф хоҳад шуд.